ассалому алайкум дӯстони азиз, то охира илтимос гӯш кунед чӣ мегӯям. Пушти бозори Люблино, Маринский парк, дом 33. Маринский парк, дом 33 нами магазини ҳалол, яъне ки овушфрукти, мясо, дегзон, пегзон ҳамаш задараша. Нигаҳ кунед, магазин борош фурӯхта намешавад. Ба диққат гӯш кунед дӯстони азиз. 100 квадрат магазин, мумкин зиёдтар боша, мо хай 100-аш бигем, бо дурӯғгӯ нашем. Бибинед дӯстон, ба диққат тамошо кунед бизнесменто. ҳамин магазине ки 100 квадратаи десаде оли усшан бисёр нишон метим. Касса, камера, яъне ки ҳама чизаш ҳаст. Бибинед дӯстон, ин боре ки дидаста, ин борош фурӯхта намешавад. Ина ин хел тамошо кунед, баъд ол бо мегӯм чи ина ҳа тамом ина муч чиз ҳозираш ҳаст. Тамом ина муч чиз ҳаст задагия, хай бигем соҳиби магазин задагия. Плюс ина бо ин тараф медурем. Ина мия халад, ина ин тараф полностью ба хале ҳамаш задаги, яъне ки меваҷоти дар ин халаденика, халаденика ба қувват, нав, пачка. Бибинед дӯстони азиз, ҳамин яки диде, ҳана ки бояд сига нишон метим, ҳол мега безор карде. Мегзарем тарафи дегдону чакдонош. Инеҷа сар корта камакҷун корта. Ин бародар хамир кардаста, иҷа чи аст? Иҷа нон мебандан. Ин чакдонаш қати. Ин чӣ меган? ҳавора мекаша, тоза мекунан. Плюс инеҷа камераош, хай одами камерачи. Бибинед ака дӯстон, ҳамин қатисе ки нишон додам, халаденик, чакдон, оборудование, тамом ина стиляжое ки хито медунем стиляжо, агар чӣ накунем 11000 короткиошанд, длинош то 18000 то 13000. Дӯстони азиз, ҳар нафаре ки ҳамин магазини калона дид, ина халаденико худтон медунед, як дунаша медунам 30000, 50000 ҳар намуд нархан. ҳамин магазини калона оборудованиеша қати ҳамин точкаш мефурӯшад. 100 квадрат арендаш ҳар моҳаш 200,000 хато накунам, 200,000. аммо ҳамин бародар ҳамин точкаи магазинша мефурӯшад, не барои ин ки савдо нест, барои оне ки бародар хай точкаҳои бисёр дора, дар дигар сфераҳае мехоҳад ки ин точкаша фурӯша. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки меояд ҳамин магазина қати оборудованиеш мегирад. албатта ин магазин ай соҳиб дора, арендаш и оборудованиеш қати тамоми дегдону чакдону хулоса бизнеси гатова ба нархи арзон месупорад. ҳамин оборудованиеш тамоми намуди халаденик, қариб 10-15 халаденик, стиляж, бигем бизнеси тиёр, нонбандак, чакдону, дегдону, ҳама оборудование ки дия соде 1 миллионш гуфтаасте бо чақчақ мешавад. Бо чақчақ чанд қайга арзон мекунам ман намедонам. хуб дӯстон, ба ҳам хотир ба дили пир занг бизанед, рақамҳо дар экран. Пушти бозори Люблино, Маринский парк, магазини продуктон. Хати бигем у калуно ҳамаш суҳбат кардаги, ай номошон агар дар бало бизанем, суҳбат кардаги ҳамаша сферара мефаҳмонад. Агар кадмед ки бовар накунӣ, биёи як рӯз ду рӯз қатиш мешинӣ, бо савдоша мебинӣ худат ба дили пир, баъд мехарӣ. боз бигӯм, ин боре ки дора, мисолига меваҷот, ҳама ин продуктоша мегира, як магазин дига бо чанд магазин дига дора, уҷа мебара. бо фикр накунӣ қати бор андешиҷа қариб 6-7 миллион бора. ба ҳам хотир бор банша шояд бара. ба ҳазир биёи бародарот, витрина караги тайёр мегире, продуктони магазин ба худтона мекушоед, зиндагитона айрӯи миллион бо пеш мебаре. ба ҳам хотир бародарои азиз, кадмед ки чи аст, ҳамчунин бизнеса мефаҳмӣ, биёи оборудование бигирӣ. шояд ягон ҷоя дига магазин дорӣ, нигоҳ кунед, ягон ҷоя дига магазин дорӣ, ҳамин чизо дар коран, стиляжо, халаденик, фаладеник метунӣ бигирӣ, ба у ҷара бибарӣ, метунӣ ҳамин ҷара бигирӣ, кор кунӣ. ба ҳам хотир бародаро, ба дили пир занг бизанед, рақамҳо дори экран, айнуи бобоҷон салом гӯед. илтимос лайки, комментария фаромӯш накунед. пушти бозори Люблино, Маринский парк, дом 33. рақамҳо дори экран, занг бизанед, айнуи бобоҷон салом гӯед. бародаро, кадмед ки бизнеса мефаҳмӣ, харидорӣ кунед. аллоҳ нигаҳбонтон, раҳмат барои оне ки мақсад моро дар хизмату ҳастед, дастгирӣ мекунед. боз мегӯм, тамоми оборудование дорад, тамоми санъатша мефаҳмонад шуморо, тамоми сфераша мефаҳмонад. инеҷа халаденико ҳастад, плюс барои мороженик, инеҷа барои мясной, хай колбасаву сосискаву ҷирғоту қаймоқу. хуб, салом алейкум. так видеои нам хеле деҳқониам. бо уҷа ҷои нонбандӣ метунӣ, мақсад аҳли байтон нон банда, ба хоҷагитона бо гириф фурӯше, самбуса мебандӣ, блючка мебандӣ. худо нигаҳдор. лайк, комментария фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгирӣ. салом алейкум.